варзишгарони гӯштини кураши Тоҷикистон пас аз иштирок дар чемпионати Осиё, ки дар Кореяи Ҷанубӣ баргузор шуд, бо 8 медал, аз ҷумла 2 нишони тилло ба ватан баргаштанд. Ин натиҷа дар қиёс ба соли гузашта 1 баробар зиёд мебошад. Гузориш аз маросими истиқболи парчамбардорони кишвар. Мунтахаби кураши Тоҷикистон пас аз иштироки бо муваффақият дар чемпионати Осиё оид ба кураш миёни наврасон, ҷавонон ва калонсолон, ки аз 2 то 4 август дар Кореяи Ҷанубӣ баргузор гардид, бо дастовардҳои шоиста ба ватан баргаштанд. Ба ҳамин муносибат дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе маросими бо тантанаи истиқболи парчамбардорони меҳан сурат гирифт. Курашчиёни мамлакатро роҳбарияти Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулини варзиши шаҳри Душанбе, меҳмонон ва дигар шахсони расмӣ самимона истиқбол гирифтанд. қобили қайд аст, ки дар ин мусобиқаи қоравӣ Тоҷикистонро 11 варзишгари умедбахш намояндагӣ намуд. Дар умум курашчиёни мо тавонистанд, ки аз чемпионати Осиё 8 медал, 2 тилло, 2 нуқра ва 4 биринҷӣ ба даст оранд. Сарвар Абдушукуров дар вазни то 66 кг ва Шакармаҳмад Мирмамадов дар вазни 120 кг барандаи нишони тилло шуданд. Искандар Маҳмадхоҷазода ва Умарҷон Бобуалиев ба гардан нишони нуқраро овехтанд. баъдан Маҳмад Шариф Наҷмиддинов, Ҳамроз Раҷабов, Улуғбек Раҳимов ва Ҳалимҷон Ҳалимов барандаи мақоми сеюм шуданд. соли қабл мо 1 медали тилло ва 1 медали нуқра ва 3 медали биринҷӣ доштем. имсол бошад 2 медали тилло, 2 медали нуқра ва 4 медали биринҷӣ. аз соли гузашта 1 баробар натиҷаҳо хубтар аст. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, муҳтарам раиси шаҳри Душанбе, устом алӣ мерасонем, ки барои мо ҷавонон чунин як шароити хубро фароҳам оварданд. дар чемпионати Осиё, ки дар шаҳри дар Ҷумҳурии Корея баргузор гардид, иштирок карда дар мусобиқа тавонистам бар зидди се ҳарфи худ ғолиб баромада тазоҳури медали нуқра гардам. мусобиқа дар сатҳи хеле хуб баргузор гардид ва кӯшиш мекунем дар оянда мақоми аввалро ба даст биёрем ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорем. натиҷаҳо нишон медиҳад, ки сол аз сол варзиши кураш дар Тоҷикистон рӯ ба рушд аст. дар идомаи соли 2025 варзишгарони риштаи кураши меҳанро мусобиқаи сатҳи баланд, қаҳрамонии ҷаҳони ин ришта, ки дар кишвари Туркия баргузор мешавад, интизор аст. мунтахаби кураши меҳан омодагиҳоро ба ин мусобиқа боз ҳам бештар роҳандозӣ намуда, ният доранд, ки ба дастовардҳои аз ин ҳам хубтар ноил шаванд.